гузоришҳои видеоии бахши тоҷикии Радиои Озодиро дар Ютуб беш аз 1 миллиард бор тамошо карданд. Шабакаи Ютуби Озодӣ ё Озодивидео бо беш аз якуним миллион обуначӣ аввалин ва пурбинандатарин шабакаи Ютуб дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Канали Озодивидео ки хабарҳои охирин ва рӯйдодҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро дар шакли гузоришҳои видеоӣ ва тасвирӣ пешниҳод мекунад, моҳи марти соли 2011 таъсис ёфтааст. Озодивидео ҳамчунин яке аз пурбинандатарин саҳифаҳои Ютуби Озодӣ дар миёни тамоми бахшҳои дигари ин радио мебошад. Аксари бинандагони канали Радиои Озодӣ дар Ютуб аз ҳисоби шумо муҷриёни тоҷик дар Русия ва ҳам шаҳрвандони Тоҷикистон дар дохили кишвар мебошанд. Бинандагони азиз, ташаккур ба якояки шумо ки пайваста бо Радиои Озодӣ мемонед ва хабарҳоро аз канали Озодивидео пайгирӣ мекунед.